салом алейкум ҳамватанони азиз. иҷа магазини Автолайфай. боз як аксияи беҳтарин. И хеле аксия, и хеле нархо аягом ҷо намеёбӣ фақат дар Автолайфай. Чихолу 800 сомон то 750 сомон. пешаш 750 сомони ай. Инами чихол барои шумо 690 сомонӣ. И 680 сомони чихолро бин. Инаи моделора мезани дар Кемрио, Лексусо 750 сомонӣ. Танҳо 7 рӯз аксия давом мекунад. Аз числаи 6 то рӯзи 13 аксия дар Автолайфай. 100 сомона дорем, 200 сомона бисёри бародаро суроғ мекунанд. Инчунин полико барои тамоми намуди мошино ҳастай. охир чихолора би дар мошин мезанӣ, мегай киҷо гирифтӣ? баъд худат мегӯӣ ки ай Автолайф гирифтам. ҳатман ба Автолайф биё. биё ту ба Автолайф, пулот намешава ҳайф. Мошина фасон бика, душмано бинан, кунан кайф. Даставка ба тамоми шаҳру ноҳияи Тоҷикистон ҳастай. WhatsApp да бинависон, каталога равон мекунам, интихоб кунен, зинда чихолора бинен, баъд равоншон мекунем. сифатҳои хуб, нархҳои дастрас дар Автолайфай. ҳеҷ када нагӯ, худат биё.